Ассалому алайкум дӯстони азиз. Инак дарси навбатиро дар омӯзиши барномаи MetaTrader 4 дида мебарем. Имрӯз дарсомо дар бораи точка сопротивления, точка чи поддержки дида мебарем. Чунки дар дарси аз ин пеш гуфта гузашта будем, ман аз рӯи стохастик савдо карда будам, прогноз карда будам. Прогнози ман яъне турғи баромад, оправдовать кард. Дар график ҳозир ба шумо нишон медиҳам. Вақте ки ман савдо мекардам, чӣ буд? График дар ҳолати препродажа буд. Аз рӯи курс, прогноз курс бояд баъд аз чанд муддат боло равад. Курс дар ин ҳолат буд, савдои ман дар минус буд, лекин оҳиста оҳиста курс боло рафта чӣ шуд? Прогнози ман оправдат кард, ман фоидаи худро аз рӯи ин take profit чокарам ба даст овардам. Дар графикам чи аст? Намудор аст. Графикро медонем, биткоин нисбати доллар. Дар инҷо буд савдо, яъне аз рӯи прогнози ман, яъне стохастик рахи сабзаш аз поён сурха борид. Ман прогноз кардам ки чӣ курс баланд мешавад, баъд чиро кушодам, сделкаро кушодам. Сделка аввал минус буд, дар ин ҳолатҳо минус буд. Рафта рафта дар ҳоле ки баланд истод то 34897 рафт. Take profit ман чокар маҳкам карда фоидаро ба даст овард. Ана дар сурат низ ҳоло мебинем. Дар сурат ҳоло мебинем. Дар ҳақиқат дар давоми 1 соат курс боло рафт ва прогноз оправдовать кардам. Дар ин ҳолат чи курс боло рафт, ҷаноби савдоро вақта прибили худро чи ба даст овардам. Дар оям чунин ҳастам. Дар ин ҳолат курс боло рафт. Ман дар инҷо ман сделкаро кушода будам дар ин уровень. Дар ин уровень кушодагӣ будам ман. Аввал камтар минусанд буд, баъд боло рафт пилус шуда. Сделка ба фоидаи ман дар ҳолати пилус чи маҳкам кард. Инак дарси давомашро дида мебарем. Инак дар бораи чӣ гуфтем? Дар бораи точка сопротивления ва точка чи поддержки. Ман барои шумо таваккур намудам. Ин чи аст? Точка сопротивления хел нуқтае аст ки онҷо тренди восходящий тренд, вақте курс боло меравад, тренд направление худашро чунка дигар мекунад, яъне ҳолати рафти худашро дигар карда ба поён меравад. Нисходящий тренд нисходящий мешавад. Ана аз свечаҳои бичи свеча табдил меёбанд ба свечаҳои чи медвежьи свеча. Яъне ҳолати инҷеро чӣ мегӯянд? Точка сопротивления. Тренд ҳолати худро шуд дигар. Вақте ки аз ҳолати восходящий ба нисходящий табдил меёбад, онро точка сопротивления. Ҳамин дар ҳолати таърих, яъне дар гузаштаҳо чандин бор барои мо дар ҳамон ҳолат, дар ҳамон як уровень барои мо вомехӯрад. Хеле камтар фарқ кунандам, лекин тақрибан қариб ки як теневой нархро дар бар мегирам. Фарз кунем дар ҳолати 0.5807 чанд муддат ҳамин чиз такрор ёфтааст. Дар рӯзи 27 апрел такрор ёфтааст ин ҳолат, яъне тренд боло шудагӣ, баъд иваз шудагӣ, тахминан камтар поён боло бошудам. Боз дар рӯзи 28 ҳамин чиз бо такрор ёфтагӣ, тренд боло шудагӣ, поён ёфтагӣ. Боз мебинем дар ҳолати кадом рӯз бо ҳамин чиз такрор шудагӣ, хеле камтар боло рафтагӣ, лекин тахминан чи аст ҳамин ҳолат такрор шудагӣ. Яъне 29.04 боз ҳамин ҳолат такрор шудагӣ. Дар уровенҳои ценовой график 1.0587 нисбати евро доллар ҳамин ҳолат сеюм бор чиз такрор ёфтааст. Як бор такрор, ду бор такрор ёфт, се бор точка сопротивления чи дар ҳамин ҳолат такрор ёфт. Акнун мебинем бо дар кадом рӯз дар ҷо бо такрор ёфт. Дар 29.04 шабба бо чи такрор ёфт. Баъд аз 1 2 3 4 5 6 7 8 9 соат баъд 9 соат боз чи такрор ёфт. Ана боз бор такрор ёфт. Дар инҷо точка сопротивления тренди восходящий ба чи олуд шуд, ба нисходящий чи олуд шуд.
همین کجا که نقطه واسطیاشی به نسخدیاش oluşmuyor ve رو точка چی میگیم سپراتیو برای ترین اینکه برای چی ما لازم میشد این چیز من اول دیدم حالا حالا با شما من میگویم برای چی این لازم میشده گیشه من باز تکرار شدگی در سیومی مای باز این точка در همین حالت در همین نقطه تقریبا در همین نقطه تکرار شدگی نیتری واسطیاشی به نسخدیاش تبدیل примерно در уровне چند همین 105 800 همین حالت چند بار تکرار شدن یک بار دو بار سه بار چهار بار پنج بار چی تکرار شدن این برای ما تکرار شدن همین ترین همین точка صفر برای ما پاسکاسکا سیگنال است یعنی ما میتوانیم از روی تکرار شدن سه حالت ما در این حالت ها همین چیز رو به نظر گرفته точка رو به سل با сделка رو به سل تبدیل دادن ممکن بود یعنی این چیزها تکرار میشن در سوداوی گوناگون در تاریخ‌های گوناگون در گذشته تکرار میشه از روی تاریخ‌های گذشته یعنی точка صفر می‌بینیم ما میتونیم در آینده همین نقطه رو به نظر گرفته ما میتونیم сделка رو سل کنیم یعنی وقتی که سل میکنیم ترند تغییر یافته به حالتی نسخدیاشی свечи-ҳо ҳолатро меомад дар натиҷа дар назди семин тағйирёби тренд мо бениҳоят пули калон кор кардан мумкин аст акун баръакс дар баъзе ҳолатҳо нисхадиаши тренд ва вазъиятиаши чӣ табдил ёфтагӣ яъне тренд иваз шудагӣ кадом нуқтае ки дар он ҷо нисхадиаши тренд ва вазъиятиаши тренд яъне бичи свечо медвежьи свечо бичи свечо тағйир меёбад инҷо точка чӣ мегӯяд точка поддержки дар инҷо монанд такрор ёфтагӣ дар ҳамин ценаҳои график дар ҳолати 1.0425 дар чанд таърихи гузашта такрор шуд фарз кунем дар инҷо манам дар инҷо такрор шудам чандум рӯз рӯзи 28.04 3 соат пеш аст баъд боз такрор ёфтагӣ соат 28 апрел соати 12:00 боз ҳамин такрор ёфтагӣ бо 28 ҳамин шабаш 21:00 боз баъд аз чандин рӯз рӯзи 2 май ҳамин ҳолат бо чӣ такрор шудагӣ яъне нисхадиаши тренд ба вазъиятиаши тренд табдил ёфтагӣ ҳама ҳамин барои мо бастак мешавад программа мешавад аз рӯи гузашта точкаи поддержка мо нови поддержка такя карда дар он мо чӣ мекунем точки байро мекушем ки тренд иваз мешавад дар натиҷа разница бисёр мешавад ки мо пул кор кардан мумкин аст мо дар инҷо боз такрор шудагӣ ман ин чандум рӯз назир бинем ки кадом рӯз аст дар ҳамин ҳолатҳо бо 03:05 сеюми май боз такрор ёфтам тренд иваз шудагӣ вазъиятиаши дар инҷо бениҳоят бо кор кардан мумкин аст дар асоси ҳамин точка сопротивления ва дар асоси точка поддержки мо сделка сел мекушем ё сделка бай мекушем вақте ки точка сопротивлениеро мо меёбем сделка сел мекунем вақте ки точка поддержкаро меёбем мо сделка байро зел мекунем яъне дар точкаи поддержка мо мехарем қурби асрорро сделкаро мехарем дар точкаҳои сопротивления мо баръакс чун кунем мефурӯшем командаи селки сделка мекунем дар точка поддержки командаи бай сделка мекунем баъд интизор мешавем тек профит мемонем стоп лосс мемонем фоидаро чун кунем ва дарс меорем акнун зонаи филетро дар бар мегирем зона филет бениҳоят зонаи аст ки дар он пул кор кардан душвор аст яъне ценаҳои график дар ду ҳолат боло ба поён аввал рафтан мегирад ба мо як разниси дуруст нисбати нарх намемонад дар ин ҳолат савдо кардан бениҳоят душвор аст ё накардан лозим игзор намекунем фарз кунем дар онҷо дар ин ҳолат ман ценаҳои график ҳозил шудагӣ дар ин ҳолат точка меравад мефурдод ҳеҷ чӣ фоидаро ҳосил намекунад фарз кунем дар инҷо меравад боз мефурдод ҳеҷ кор карда намешавад ценаҳои графика дар ду ҳолат болотараш дар ҳамин ҷо меравад гашта мефурад поёнаш дар инҷо меравад бигзор дар инҷо дар ҳолати филет дар ҳолати коридор мо кор намекунем фақат трейдери профессионал кор карда метавонад лекин кор кардан душвор аст дар разниси кам бениҳоят чӣ кор намекунем бениҳоят точка поддержки бисёр разница бисёрро дида мегирем баъд сделкаро чун кунем мепушоем дар ҳолатҳои филет бигзор ҳоло кор намекунем мана дар инҷо нест мана дар ҳолати филет гирифтор шудааст биткоин нисбати доллар дар ҳолати филет
тақа як муддат бисёр давом кардагем. Аз 5 май то 7 май 2 рӯз чӣ дар ҳолати флет буде ки дар инҷо кор накунем беҳтар аст. Бо кор карда наметавонем. Сделки бае кушоем камтар мебурад гашта мефурӯз, сделки сел кунем бо гашта камтар мебурад, ҳеҷ пул кор карда намешавад. Биназ ба шумо ман маслиҳат мекунам ки дар ҳолати флет, дар ҳолати зона коридор чокунетон кор накунед. Дар ҳолати поддержка, зона поддержки, зона сопротивления чок кор кардан бениҳоят қулай аст, удобный аст. Аз рӯи ҳамин точка саплити, точка продажу аз рӯи ахборотҳои гузашта, яъне графики гузашта дида истода бениҳоят анализ кара як сделкаи ба мо фоидаоро ба даст овардан мумкин аст. Ане буд ин дарси навбатӣ. Боз дар дарсҳои оянда боз дигар стратегияҳоро мо сабт карда мебарем. Ҳоло як стратегия буд ки дар асоси он шумо дар MetaTrader 4 фоидаи худро, кори худро ба даст оварда метавонед. Ин бениҳоят як стратегия хуб аст. Дар асоси ҳамин стратегия бисёри трейдерон пули бисёр кор мекунанд. Ба шумо низ муваффақиятҳо хоҳонам, яъне бурдбориҳо хоҳонам. Бигзор дар асоси ҳамин стратегияро кор карда як фоидаи худро ба даст оваред. Ман аз ин чӣ хеле хурсанд мешавам. дар канали мо обуна шавед, подписатсия кунед, ягон фикру иқтидори худро гӯед, оянда бо мо шавед. Дар паноҳи Худо обод бошед.